салом дӯстон, боз як рӯзи дигари трансферӣ чунин гузаришо дошт. Расман Калиду Кулибалӣ ба Арабистони Саудӣ рафта ба дастаи Ал-Ҳилол пайваст. Тасаввур кунед, яке аз се ҳимоятгари беҳтарин дар мавсимҳои қаблӣ аз Аврупо дур мешавад. Барои Фирмино бошад, саудиёро лозим намеояд ки дари хазинаи худро кушоянд. ҳамлагари бразилӣ агенти озод аст ва метавонад ба дастаи дигари ин кишвар Ал-Аҳлӣ гузарад. Аз Серия А ҳам ду бозингари беҳтарин шояд ки раванд, аммо хушбахтона ба биёбонҳои Саудӣ не. Осимхон аз Челси пешниҳод гирифтааст. Киеза бошад бо Аллегри рост нагирифта мехоҳад тарки даста кунад. мо ояндаи онҳоро ҳатман пайгирӣ мекунем. ҳоло бошад ба хабарҳои асосӣ мегузарем. Як лайки қиматбои худро гузошта беминнат метавонед тамошо кунед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аз ҳама мухлисон набояд зиқ шаванд, зеро айни замон турнири чемпионати Аврупо байни ҷавонон гузашта истодааст. Португалия қувваи худро бо Белгия месанҷад. Украинаро бозии мушкил бо Испания интизор аст. Яке аз фаворитон Англия ва Олмон ки зур будани худро нишон медиҳанд. Чӣ гуна сенсатсиё моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати Якикс бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. яке аз дифоъгароне ки айни замон қисми бештари дастаҳои топ мехоҳанд ӯро ба сафи худ ҷалб кунанд, ин Юриан Тимбер аз дастаи Аякс ба ҳисоб меравад. бозингари хатти дифоъ айни замон мехоҳад даста ва чемпионати худро иваз карда ба клубҳои топи аврупоӣ гузарад. тибқи маълумотҳои охир, фаворити асосӣ барои харидории ин футболбоз дастаи Арсенал ба ҳисоб меравад. лондониҳо аз оғози мавсими хариду фурӯши бозингарон дар андешаи овардани ин бозингар мебошанд. аллакай намояндаҳои дастаи Арсенал бо дастаи Аякс гуфтушунидҳоро оғоз карданд. гуфта мешавад ки дастаи Аякс метавонад ин бозингарро бо нархи 40-45 миллион евро фурӯшад. Арсенал ба ин нарх розӣ аст. Ба Микел Артета бозии футболбози канории дастаи Аякс дар мавсими сипаришуда хеле писанд омадааст ва ӯ мехоҳад канори рости хатти дифоъро бо ин бозингар пурқувват гардонад. акнун биёед андеша кунем ки оё Тимбер воқеан ҳам ба чунин таърифҳо меарзад. агар ӯ ба Арсенал ояд, дар кадом мавқеъ бозӣ хоҳад кард? ин футболбоз қисми бештари бозиҳоро дар канори рости хатти дифоъ гузарондааст. дар Арсенал ин мавқеъро дар мавсими сипаришуда Бен Уайт маҳкам карда буд. наметавон гуфт ки бозии Уайт дар ин мавқеъ бад буд. ӯ ба қадри тавон аз зудаи кор баромад. ин ҳам дар ҳолест ки пеш аз Арсенал ин бозингар дар дастаи Брайтон дар хатти дифоъи марказ бозӣ мекард. мутахассисони соҳа пешгӯӣ мекунанд ки ин Тимбер агар ба Арсенал ояд, ӯ дар хатти дифоъи канори рост бозӣ хоҳад кард. Бен Уайт бошад дар хатти ҳимояи марказ ба майдон оварда мешавад. дар мавсими сипаришуда Роб Холдинг дар чандин ҳолатҳо дастаи Арсеналро дар вазъияти ногувор монда буд. аз ин лиҳоз бозингари англис бояд мавқеи хатти дифоъро пур кунад ва Тимбер бошад дар канори рост бозӣ мекунад. аммо маълум нест ки ин бозингар дар Англия худро чӣ гуна нишон медиҳад. баъд аз он ки мутахассисони соҳа дар мавриди пешгӯиҳои бозии Лисандро Мартинес дар МЮ иштибоҳи бузург карданд, дигар аз пешгӯӣ ва гуфтани ин ки Тимбер дар Англия ноком мешавад худдорӣ мекунанд. худи Тимбер ҳам зид нест то дар сафи дастаи Арсенал карьерашро идома диҳад. дастаи Челси бозингари навро дар хатти ҳамла пайдо кард ки ба бисёриҳо шинос нест. ин ҳамлагари дастаи Виллареал Николас Ҷексон мебошад. албатта ҳамагон акнун шӯхӣ карда мегӯянд ки Челси дигаронро монда Майкл Ҷексонро харид, аммо ин бозингар метавонад ба Челси натиҷа оварад. Николас Ҷексон дар мавсими сипаришуда дар ҳайати Виллареал дар ҳамаи мусобиқаҳо 13 гол задааст ва пасҳои голӣ ҳам дорад. скаутони Челси беҳуда ин бозингарро бо Тод Боули тавсия надоданд. ӯ хеле ҷавон аст ва танҳо 21 сол дорад. Ҷексон аллакай дар ҳайати мунтахаби Сенегал бозӣ кардааст, яъне ба тими миллӣ даъват шуд. дар дастаи Виллареал шояд ба ин трансфер омода набуданд, аммо лондониҳо медонанд ки кадом бозингарро харида истодаанд. ин футболбоз дар ҳамла ҳамаи корро карда метавонад. ӯро бисёре аз соҳибназарони футбол ба нукунку баробар мекунанд. фарқияти ин бозингар аз Кристофер метавонад дар он бошад ки ӯ дар ҳамла дар дилхоҳ мавқеъ бозӣ мекунад. бале, ӯ он қадар истораи тобо нест, вале надоштани пиари хуб маънои онро надорад ки футболбоз бад бозӣ мекардааст. агар ба қисми зиёди бозингарони нави дастаи Челси бо нигоҳи нобоварӣ назар карда мешавад, ба Ҷексон бовар доранд. тибқи хабарҳо, Николас Ҷексон аллакай марҳилаи якуми муоинаи тиббиро гузаронидааст. акнун ӯ дар соатҳои наздик марҳилаи дуввумро гузашта бо дастаи шаҳри Лондон шартномаи ҳамкорӣ имзо хоҳад кард. Зидан ба кори сармураббигӣ пазмон шудааст. ӯ мехоҳад боз ба кор баргардад ва ягон дастаро қабул карда ба дастовардҳои беназир расонад. дар ин бора худи мутахассиси фаронсавӣ ҳарф задааст.
танаффус ҳам дар футбол бисёр муҳим аст. Агар ту аз футбол дар канор бошӣ, вазъиятро куллан ба тарзи дигар мебинӣ. баҳо додан аз паҳлӯ беҳтар аст. Акнун ман истироҳат ва танаффус кардаму ба кору фаъолият омода ҳастам. Ман корро оғоз мекунам, гуфтааст Зидан. Аммо маълум нест ки мутахассиси фаронсавӣ дар кадом даста кори худро оғоз мекунад. Реал Мадрид ҳадди ақал ба муддати як мавсими дигар Анчелотиро аз вазифа барканор карданӣ нест. Шояд Зидан бо ин роҳ худро дар равзанаи трансферии тобистона ба ҳама маълум кард ки ӯ то ҳол зинда аст ва воқеан ҳам мехоҳад кор кунад. Аз Италия ҳам ба Зизу пешниҳоди ҳамкорӣ аз Ювентус ният кардааст ки ин мутахассисро ба сафи худ ҷалб кунад. Аммо шояд Зидан як мавсими дигар интизор шавад ва пас аз рафтани Анчелоти ба мунтахаби Бразилия боз ҳидояти Реал Мадридро бар дӯш гирад. Ва аммо аз гапҳояш маълум мешавад ки ӯ мехоҳад ҳамин тобистон ба кори мураббигӣ баргардад. Барселона дар ҷустуҷӯи бозингаре аст ки тавонад ҷои Бускетсро ба таври арзанда пур кунад. Бускетсро якбора иваз кардан кори номумкин аст. Ӯ дар тӯли корномаи худ ҳамагонро бо бозии устувораш дар ҳайрат монда буд. Собиқ бозингари дастаи Барселона Деко, ки дар оянда директори варшии дастаи каталонӣ мешавад, мехоҳад ки Барса ба ниҳоятгари дастаи Фулхэм Жоао Паулино таваҷҷӯҳ намояд. Дастаи шаҳри Лондон бар ивази 45 миллион евро омодааст бозингари худро раҳо кунад. Ин ягона номзад дар ин мавқеъ нест. Ҳамчунин бозингари дастаи Бенфика Флорентино ҳам яке аз судобозони дӯстдоштаи Деко мебошад. Дар шартномаи ӯ пули нақд 120 миллион омадааст, аммо дастаи Бенфика метавонад ин бозингарро бо нархи 60 миллион евро фурӯшад. Ва аммо дар Барселона то ҳол мушкилии хеле ҷиддии молиявӣ вуҷуд дорад. Барса то чанд футболбозро аз сафи худ ҷавоб надиҳанд, дар бораи бозингарони нав танҳо орзу хоҳанд кард. Дар ҳуҷҷатҳои маоши бозингарони Барса дигар барои ягон нафари бегона ҷо нест. Аз ин рӯ барои овардани футболбози нав бояд ягон бозингари кӯҳна аввал ҷоро холӣ кунад. Барса айни замон дар сари ин масъала хеле фаъолона кор карда истодааст. Онҳо мехоҳанд сараввал Ферран Торресро фурӯшанд, аммо ин бозингар ва боз чанд тани дигар аз рафтан худдорӣ карда истодаанд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.